дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз мавзеъҳои сайёҳии ноҳияи Данғара боздид намуданд. Тоҷикистону Швейтсария барои нигоҳдории маҳсулоти кишоварзӣ анбору сардхонаҳо месозанд. ҳукумати вилояти Суғд барои таҷлили рӯзи ғалаба 5 миллион сомонӣ ҷудо кардааст. Рамазон моҳи хайру эҳсон. рӯзи ягонаи ахбор дар шаҳри Панҷакент. таксирони 32 солаи тоҷик ва падари 3 фарзандро дар Оренбург бераҳмона куштанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Данғара дар яке аз мавзеъҳои зебо ва хушбоду ҳаво беш аз 4000 сар навъҳои гуногуни паррандагони нодир аз ҷумла капкидарӣ, мурғи даштӣ, мурғҳои фиръавн ва ҳилолро ки ба табиати Тоҷикистон мутобиқ ҳастанд ба табиат сар доданд. маврид ба зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зиёд намудани ҳайвоноти нодир ба хусус паррандагон қарори махсус қабул намуда буд ва дар доираи татбиқи ин қарор то имрӯз дар саросари кишвар барои рушди соҳа парвариши бештари паррандагони нодир ки ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шудааст, тадбирҳои мушаххас амалӣ мегардад. баъди эълон шудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва беҳтар кардани вазъи фаъолияти мамнӯъгоҳҳои кишвар, таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ аз ҷумла шикорчиён ба имкониятҳои рушди туризми байналмилалии Тоҷикистон бештар мегардад. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат оянда бо назардошти имкониятҳои фарроҳ, боду ҳавои мусоид ва замини зархез барои парвариши паррандагону ҳайвоноти нодир дар ҳудуди ноҳияи Данғара мамнӯъгоҳҳо бунёд мегардад. дар ноҳияи Данғара барқарорсозии муҳити экологӣ, набототу ҳайвонот ва паррандагони он хуб ба роҳ монда шудааст. табиати нотакрору биҳиштосои Тоҷикистон имрӯзҳо диққати сайёҳони дохилию хориҷиро бештар ба худ ҷалб кардааст. вобаста ба ин сарвари давлат ба роҳбарияти ноҳия ба масъалаи вузъати парвариши паррандаҳо, зиёд намудани саршумори онҳо, инчунин оид ба ҷонок намудани корҳои ободонӣ, ба тартиб даровардани ҳудуди мамнӯъгоҳҳо ва тавассути ин тадбирҳо муҳайё намудани заминаи рушди туризм дастуру супоришот доданд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо дафтари Швейтсария дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои нигоҳдорӣ ва захираи маҳсулоти кишоварзӣ, анбору сардхонаҳо бунёд мекунад. ин ва дигар масъалаҳои дуҷонибаи ҳамкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ зимни мулоқоти Нигина Анварӣ, муовини вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон бо намояндагони дафтари Швейтсария дар ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардид. хабар медиҳад вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷонибҳо омодагии худро барои ҳамкориҳои минбаъда дар самти содироти маҳсулоти кишоварзӣ, занҷираи арзиши иловашудаи пахта иброз намуда, масъалаҳои обкашонӣ ва инфрасохтори он, пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим, таъмини оби ошомиданӣ, ҳифзи муҳити зист ва омодагӣ ба коҳиш додани оқибатҳои манфии тағйирёбии иқлимро ки ба рушди соҳаи кишоварзии мамлакат саҳми назаррас мегузоранд, мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои ҷашни солгарди навбатии ғалаба бар фашизм барои қадришиносӣ аз иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ наздик ба 5 миллион сомонӣ ҷудо намудааст. Шавкат Алиев, муовини раиси шӯрои собиқадарони ҷанг ва меҳнат дар вилояти Суғд гуфт, дар ин бора қарори раиси вилояти Суғд ба тасвиб расидааст. бинобар иттилои ӯ барои таҷлили солгарди навбатии рӯзи ғалаба ва қадришиносии иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ҳукумати вилояти Суғд 477 000 сомонӣ ҷудо намудааст. ин миқдор маблағ ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва ашхосе ки дар ақибгоҳ дар солҳои ҷанг заҳмат кашиданд тақдим мешавад. тибқи ин қарор ба иштирокчиону маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 ҳамсарони бесаробомондаи онҳо 6000 сомонӣ ва ба шахсоне ки дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ хидмати ҳарбии бенуқсон доштанд, ононе ки дар ақибгоҳ фидокорона меҳнат карданд, ба ҳар кадоме 3000 сомонӣ кӯмакпулӣ дода мешавад.
гуфт Алиев. бино ба иттилои ӯ санаи 8 май дар майдони ғалаба дар шаҳри хуҷанд бо иштироки қаҳрамонони ҷанги бузурги ватанӣ маросими гулчанд баргузорӣ ва гузашти ҳарбӣ дар назар дошта шудааст. намояндаи шӯрои собиқадорони ҷанг ва меҳнат мегӯяд ҳоло дар шаҳру навоҳии вилояти суғд 19 иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ ва 226 собиқадорони фронти ақибгоҳ давлатӣ пирӣ меронад. Шавкат Алиев аз ду кӯҳна сарбоз ёдовар шуд ки онҳо ба синни 101 солагӣ расиданд. онҳо Саид Бердиев сокини шаҳри Панҷакент ва Маъмурбек Раҳматов зодаи ноҳияи Ҷабборасулув буда хушбахтона сиҳати хуб доранд. дастгирии дармондагон, хайру эҳсон ба эҳтиёҷмандон, меҳрубонию шафқат ба беморону дардмандон аз умдатарин фазилатҳои моҳи шарифи Рамазон аст ки мардуми мо асрҳо боз ба он риояву пайравӣ мекунанд. дар ин радиф кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент тасмим гирифтанд ки фитри рӯзаи моҳи Рамазонашонро ҷамъ намуда барои хайру эҳсон масраф намоянд. бо ҳамин ният раиси кумитаи иҷроия узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ҳамроҳи кормандони кумитаи иҷроия ба айёдати сокинони шаҳр рафтанд ва бо иди Саиди Фитр ки пас аз чанд рӯз фаро мерасад табрик гуфта як миқдор маводи хӯрока тақдим намуданд. ин иқдом то фарорасии иди Фитр идома меёбад. дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри Панҷакент дар шӯъбаи маорифи шаҳр рӯзи ягонаи ахбор дар мавзӯи Тоҷикистон хонаи умеди мост доир гардид. мулоқот таҳти роҳбарии мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Алишер Мутрибов бо кормандон баргузор гардид. зимни суханронӣ масъулон маърузаҳои пурмуҳтаво ва дорои маълумотҳои пурра оиди рушди кишвар, истиқлолият, таъриху фарҳанги тоҷик ба сами иштирокчиён расонинданд. таъкид гардид ки дар муддати 30 сол дар Тоҷикистон корҳое ба сомон расонида шуданд ки қаблан имконнопазир буданд. ба туфайли ғамхорӣ ва дастгирии ҳамишагии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакент дар ҳамбастагӣ бо минтақаҳои дигари мамлакат рӯзторӯз ободу зебо мегардад. махсусан бунёди нақбҳо диёри моро аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ бахшид ва ба рушди нумӯи он асос гузошт. дар ин замина таҷдиди роҳи мошингардии айни Панҷакент амалӣ гардид ки он орзуи бисёрсолаи мардуми Водии Зарафшон буд. маврид ба зикр аст ки рӯзи ягонаи ахбор дар тамоми корхонаву ташкилотҳо, иdoravу муассиса ва ҷамоатҳои деҳот дар мавзӯи Тоҷикистон хонаи умеди мост баргузор гардид. дар ин бора дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент хабар медиҳад. дар Оренбурги Федератсияи Русия шаҳрванди 32-солаи тоҷикро ба таври бераҳмона дар яке аз ҷангалҳо ба қатл расонинданд. раёсати тафтишоти вилояти Оренбург хабар медиҳад ки ҷасади ӯро пайвандонаш шаби 26 ба 27 апрел дар як ҷангал назди мошинаш пайдо намуданд. бародари марҳум ба сайти маҳаллии 1743.ru хабар додааст ки бародараш дар Тоҷикистон таваллуд шуда тақрибан 7-8 сол қабл ба Оренбург бо кули хонаводааш кӯчида дар инҷо хонаву ҳавлӣ харидааст. ӯ аз ҳисоби таксиронӣ зиндагиашро пеш мебурд ва ягона саробони оила будааст. ба нақли бародари марҳум ӯ бегоҳӣ санаи 26 апрел барои харид кардани об ба мағоза рафт ва дигар барнагашт. зимнан нима шаб ба додарърӯсаш занг зада кӯмак хостааст. ӯ дар куҷо буданашро дақиқан гуфт, вале чун пайвандонаш ба онҷо расиданд, ӯ аллакай ҷон дода буд. марҳум аз захмҳои шадиди корд дар қисмати рӯй ва қафаси сина фавтидааст. дар ҳамин ҳол раёсати тафтишотии Оренбург хабар додааст ки дар робита ба ин қазия парванда боз шудааст ва аллакай як нафар ҳамчун гумонбар дар қатли ин муҳоҷири тоҷик боздошт гардидааст. гуфта мешавад муттаҳамро дар Бошқирдистон дастгир карданд ва феълан масъалаи интиқол ёфтани ӯ ба Оренбург баррасӣ мешавад. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаҳои навбатӣ тансияту хунобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.
барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.